расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни 8-ум рақами рейтинг Арманд Сарукян бо рекорди 19.3 ва 13-ум рақами рейтинг Ренато Майкано бо рекорди 17.5 рӯзи 29 апрел дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. муноқишаи Фаридун Одилов ва Элхан Мусаев авҷ гирифта истодааст. шаби гузашта Элхан дар суханҳои Фаридун Одилов ҷавоб дод. хотиррасон мекунем ки аз аввал Мусаев ба Фаридун визов дод ва баъд Фаридун ба ӯ ҷавоб дода навишт ки ман чунин ҷангварони интернетиро намефаҳмам. вақте ки бо ту рӯбарӯ мешаванд табассум мекунанд, салом мекунанд, а дар интернет боша визов медиҳанд. хештег дар навбат навишта буд Одилов ва Элхан дар ин суханҳои Фаридун чунин ҷавоб дод. ман ҳамеша дар вақти бо ту рӯбарӯ шудан бо шодӣ ба ту табассум мекунам ва ҳамчунин бо табассум ба чеҳраи сахти ту зарба мезанам. биё чизе ки мухлисон мехоҳанд мо бо ту бенавбат ташкил мекунем, навиштааст Мусаев. дӯстон, фикр мекунем ки дар ташкилоти ACA барои Фаридун Одилов рақиб ёфтан душвор намешавад. онҳо худашон пайдо шуда истоданд. ситораи UFC Ҳамзат Чимаев шаби гузашта эълон карда гуфт ки ӯ аввалин ҷангвар дар таърихи UFC хоҳад шуд ки бе камарбанд дар рейтинги панд фур панд рақами 1 мешавад. рости гап камарбанд барои ман муҳим нест. ман дар ин ҷо барои аз муҳорибаҳо кайфият бурдан ва барои пули зиёд кор кардан омадагиам, то ин ки оилаи ман чизе ки хоҳам ба даст оварда тавонанд. агар ки ба ман муҳорибаи унвонӣ надиҳанд, пас ман муҳориба гузарондан мегирам. ман ягон вақт шикаст намехӯрам ва ана ҳамон вақт онҳо бо ман чӣ кор мекунанд? ман якум рақами панд фур панд мешавам. ман аввалин шахсе мешавам ки бе камарбанд дар рейтинги панд фур панд ҷои аввалро ишғол мекунад, гуфтааст Чимаев. хотиррасон мекунем ки чанд муддат пеш овозаҳо пайдо шуданд ки рақиби навбатии Ҳамзат Чимаев чемпиони пешинаи UFC дар вазни миёна Роберт Уитакер мешавад. ҳамчунин дар 90 рӯзҳои наздик эълон карда гуфт ки Ҳамзат муҳорибаи навбатии худро дар вазни миёна мегузаронад ва рақиби ӯ аз топ 5 ё аз топ 3 мешавад. ва боз шаби гузашта Пауло Коста гуфт ки UFC муҳорибаи ӯро зидди Ҳамзат Чимаев дар Абу-Даби ташкил кардан мехоҳанд. чӣ гуна ки мебинем дӯстон, барои Ҳамзат вариантҳо бисёр аст, аммо то ҳол ягон чизи аниқ нест. ҷангвори машҳури UFC Хорхе Масвидал эълон карда гуфт ки муҳорибаи ӯ зидди Гилберт Бионс муҳорибаи довталабӣ мешавад. ман бо Гилберт Бионс меҷангам ва баъд бо Леон Эдвардс. ин кор аниқ мешавад. худи ҳозир ба ман ин хабарро расонданд. ман Гилберт Бионсро чунон шикаст медиҳам ки ҳама маро зораву илтиҷо мекунанд, то ин ки ман бо Леон Эдвардс муҳориба гузаронам. ман медонам ки Леон беақл нест. ӯ камарбанди худро ҳимоя кард ва медонад ки чунин шахсҳо ба монанди ман ба ғайр аз бадбинии шахсӣ боз фоизи намоиши пулиро зиёдтар карда метавонад. муҳорибаи мо муҳорибаи олиҷаноб мешавад, гуфтааст Масвидал. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Хорхе Масвидал зидди Гилберт Бионс аллакай шаби 9 апрел дар турнири UFC 287 баргузор мегардад ва дуюм муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. ана муҳорибаи асосии турнири UFC 287 боша муҳорибаи унвонӣ реванш байни чемпион Алекс Перейра ва довталаб Исраил Адесаня хоҳад шуд. тобовӣ ҷангвори вазни сабук UFC Бенил Дариуш гуфт ки Ислам Махачев аз вазни сабук гурехта истодааст. ман визафи Махачевро ба Леон Эдвардс намефаҳмам. ту камарбанди худро ҳимоя карданӣ нестӣ? шояд барои ӯ вазни сабук кардан душвор аст ва ӯ ба вазни болотар баромадан ва ба осонӣ вазн карданист. ба назари ман ӯ бояд ки дар фикри вазни худ бошад. дар вазни мо ҷангварони хуб бисёранд ва ман фикр мекунам ки вазни мо аз ҳама вазни беҳтарин дар ташкилоти UFC аст. ман намефаҳмам ки барои чӣ ӯ ба дигар вазнҳо гурехтан мехоҳад. шояд ки ӯ риск кардан намехоҳад. пеш аз ин ӯ ба Австралия рафт.
қариб буд ки камарбандро аз даст диҳа ва баъд ба хулосае омадааст ки ба монанди Волконовский ба вазни дигар бароя ва камарбанди худро дар хатар намона. ман ин чизро мефаҳмам. агар ки ӯ ба вазни болотар баромада ғолиб шава, пас дар ду вазн чемпион мешава. аммо агар ки шикаст хӯра, пас ягон чиз аз даст намедиҳа. аммо ин кори дуруст нест. чемпион бояд фаъол боша ва дар вазни худ хуб роҳбарӣ куна, гуфтааст Дарюш. дӯстон, шумо бо суханҳои Бенил Дарюш розӣ ҳастед ки Ислам бояд камарбанди худро дар вазни сабук ҳимоя кунад, ё ин ки ба фикри шумо ӯ бояд ки ба дигар вазн барояд? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.